Дуруд ҳамҷиёни азиз, мо ина рӯзи чоршанбе бад ина шаҳри Бохтар омадем, дар ҷа қабуломона кардем. Хай ҳамроҳи шогирдмон дар кӯчаи Айнӣ, маркази Суманда. Хайна чандин нафар омадан корошро набуд кардем. Ана чандин касоро бо ёрдам кардем, дастгирӣ кардем. Чанд кас омад гуфт мо шароити тавбат надорем, муворат қабул кардем, бе пул тавбат шуна. Хай касе бо хирсанмон кард. Хирсанмон кард бо адили хидшон ҳам бо дафонмон 1 сум партофта додан. Хай бигем ки ами 10,000 фонди мода маблағ зиёдтар шед. Ма ами хе шахсе ҳастам ки бисёр бачаи ҷонканам. Ами мефурам фақат пешравӣ кунам, фақат кора пеш барам. Яке корхона соз кардан и мара профил май. Як кас дар ҷои кор таъмин кардан мара профил май. Ма ами сар ақл сукут ба илм додам да, пешравӣ мехоҳам, фақат пешравӣ кунам. Ами мехоҳам ки ҳами фонди ояндаи мурам дастгири халқ шава, ҳами остоста ҳамира мо дар як чорчӯбаи қонун бидрорем, давлатиам бишава, давлатӣ шава, ёрдам ба халқ шава. Мо амо камта регулёрка кунем, айсари ҳаваи камбағалора фақат бизнесмен тайёр кунем, пешравӣ кунем, истеҳсолот дамонем. Хай ҳами майда ҳами фонда пешбарӣ кунем, дар чорчӯбаи қонун бидрорем. Агар давлатиам бикунем шумо розием ки ҳами фонд фақат пеш бирава, якчи аймо дар ҳами давлат бимонад, барое ки пешвои мо ин қадар сол я ҳаёт фақат барои халқа хизмат кард, барои Тоҷикистона хизмат кард. Морам ҳаракат кунем ки аймо якчи бимонад, инам як хуби мо бимонад. Хубӣ кардан хубай. Ҳамин дар як ҷо шиштан зиндагитам мегзара мерава, хобам боши мегзара мерава. Авида меҳнат кунӣ, пешравӣ кунӣ ва хубӣ кунӣ, и хубтарай. Ҳам баракатш боло мешава, ҳам халқ розӣ мешава. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. Худо нигаҳдори шумо бошад. Шогирди мо як ягон гуфтаниё дошта бошад. Марҳамат. Ташаккури зиёд устод. Марҳамат, мана касоне ки камбизоатан шароити тавбатшон намераса, устод гуфтанд ки рӯзои чоршанбе мо дастгирӣ мекунем. Кадоме ки аз тавбати сумра миён азият мекаша, марҳамат, рӯзои чоршанбе қабули доктор Шоевда мо дар хизмати халқ. Дигар рӯзоам касе ягон шароитон систарам бошад, биёнед дастгирӣ мекунад. Гап мора дар замин намемона. Марҳамат кунед. Саломат боша устод. Саломат.